шумо варзишгар футболро бисёр ки дӯст медоред. Дидед бачаҳо? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 аҷиб. акнун бинандагони азиз, боз бармегардем ба барномаи варзиши Қавитан. Дар меҳмони имрӯзаи мо овозхони маъруф, ҳунарманди муваффақ Шӯҳрат Сайнаков иштирок доранд ва мо итминон дорем ки барномаи имрӯзаи варзиши Қавитан ҷаззоб мегузарад, чолокона мегузарад ва варзишҳои имрӯзаро ба навъи шумо мерасонем. акнун тамошобини азиз, дар барномаҳои минбаъда мо оғози намоиши варзиши Қавитанро аз роҳраваҳои варзишӣ ва бо дучарха шурӯъ мекардем. Ин навбат мо бо дусе усулҳои, бо дусе машқҳои варзишии оддӣ бадани худро гарм мекунем ва ба дигар тамринҳои намоиши имрӯзаи Қавитан мегузарем. Шумо омода ҳастед? Камтар масофа мегирем байни якдигар, камтар шумо зудтар, ман интар. Машқи умумӣ аст. Дастурро ҳам хел монда, як бор нишон медиҳам. Оддӣ иҷро мекунем. Як 15-20 маротиба гарм мекунем, баъд шурӯъ мекунем. Омода ҳастед? ҳеҷ гап нест. Якҷоя инро аввал иҷро мекунем. Мунавват 1 2 3. ба самти чап ҳам мешавад, боло ҳам мешавад. Бар, ақиб, ба самтҳо топ меистем. Каме дастурро мекашем. Кашиш метиҳем. Мешавад. Кашиш метиҳем. Каме дастурро кашиш метиҳем. Мешавад, мешавад, мешавад. Шумо ба шумо муҳим тамринҳоро иҷро кардан мувофиқ аст, бале. Ба самтҳо аст, метавонем аз пушт дастурро кашем. Як маротиба ба самти ақиб. Мешавад. Ба самтҳо пойҳоро метавонем ба самти чап ва рост ҳаракат намоем. Ҳамин хел мешавад. хоб як нафаса рост мекунем. Як бор дигар пойро меравем, иҷро мекунем. маълум ки каме бадан мушакҳо гарм шудан. акнун бинандагони азиз, мо аллакай фаҳмидем ки шуғли дӯстдоштаи Шӯҳрат Сайнаков футбол будааст. Лекин ҳозир мо тамринҳои омодакардаи худамонро ба шумо пешниҳод мекунем ва дар ҷараён ба шумо савол метиҳем, шумо иҷро карда ҷавоб дода тамринро идома диҳед. ҳозир мо ҳамин гурзи каме вазнинтарро гирифта ба боло бардошта бо як пой хам шуда ба поён монда душвор будааст. омодаед? 5-6 маротиба. хоб биё шумо 5 ман 3 меоред? биё як рафтем. омода ҳастед? бале меравем. як бо як пой партофтем, мепартем, мебардорем, боз ба боло, боз як маротиба дигар партофтем, боз гирифтем, боз ба боло, анаме боз як маротиба дигар мепартем, боз гирифтем. душвор нест? не албатта. як маротиба дигар партофтем, гирифтем, анам хел. як савол дорам. давраи бачагӣ шумо дар куҷо гузаштаед? албатта дар деҳот ва ин машқҳоро мо гоҳ мекардем ва хеле сол шуд ки мо машқ накардем. бисёртар бо касби худамон ки банд ҳастем. аз ҳамин хотир ина нав акнун ёд кардам, нав ба ёдам расид. мумкин дафъи дигар биёем, агар ман пурра тайёр мешам ба ин тавр. аллакай вақте дар деҳот ки гуфтан маълум аст ки онҷо кӯҳ аст, теппаҳо аст, аллакай ҷисман маълум аст ки бақувват ҳастанд, аллакай дар ҷавонӣ наврасӣ иҷро кардагӣ ҳастанд. бозӣ мо як мартаба дигар пойро иваз мекунем, бо пойи дигар иҷро мекунем аз замин бо пойи рост. омода? душвор нест? мегирем, мебардорем, анам хел ба боло. охирон маротиба, боз як маротиба дигар. душвор нест?
خب چه خیلی اسم میکنید خودتون؟ راحت خوب است. البته یک چیز رو من میخوام از شما پرسم. سیرش در چی باشه؟ بعضی هنرمندان ما تنی بزرگجوسته دارن لیکن وزن زیادتی دارن. شکم کمی کلان است. بعضی مشک‌های بدن زیادی هست. یعنی وزن زیاد است. لیکن سیر شما در چی است که از بعضی هنرمندان فرق میکنید؟ یعنی کمتر بدن شما ورزشی است. مشک‌هایتون جابجا است. البته من فکر میکنم از غذا هم خیلی عبارت است. بعضی وقت غذا خوردن عموما همه چی را فراموش میکنن و میخوان که تیزتر فربی و بالا شوند. من فکر میکنم در صحنه باید قامت راست باشد و عموما همه دفعه باید هنرمند موافق باشد و غذا من عموما شیرچور استفاده میبرم بسیار. انا خداشون علاکه و در هفته مثال یک دو مرتبه خواهی یعنی آش پلاو لیکن هر روز نه. با آن خاطر که میگم که سیر شیرچای در چی است؟ خودش نمیدونم یا که ما آموخته شدیم یا که چخلک است. خیلی من فکر میکنم شیر خودش یک چیز است که طبیعی است و فایده‌ناک است و شیرچای روحان جسمان آدم رو قوی می‌کنه. بله درست است بینندگان عزیز. ما حاضر میگذاریم بعد تمرین نوبتی برنامه کاپیتان کمی بود دشوارتر میشود چون که تنها تو شما رو نگاه کرده من تمرین‌های کمی وزن‌تر دشوارتر گذاشتم. معلوم است. میگذاریم آرام. حاضر من یک مرتبه نشون میدم بعد شما اجرا میکنید. همین قامت رو راست کرده با دو پای میجهیم. حجم کرده از این میخیز. اومده؟ تا 10 مرتبه اگر هم میدونم میتوانید. اجرا میکنید. یکی بله یک مرتبه دیگر. روز یک روز علاقه 4 مرتبه. بله پاپان بله روز یک مرتبه دیگر. چی شد؟ برای چی موندم شدم؟ ادامه دادم در کار. آخر برای اینکه من تیار نیستم باید تمرین کنم در کار است. لیکن امروز آغاز میکنیم با همه هنرمندان و جوانانی که از ورزش دورتر هستند هر روز باید تمرین کرد و ورزش میگن گره و سلامتی است. شما عادتاً چقدر تمرین میکنید؟ وقتی تمرین شما که است صبحگاهان است، نصف روزه است، بیگاه است؟ بیگاه وقتی که انجام کار میشد مثلا از یگان جمع آمد میبیم و با تورنیک و با توپ کمی مشغول میشم و با بروس. دقیقه اش رو سنجیده چقدر ساعت؟ کمتر میکنم شاید 15-20 دقیقه باشد شاید حتی 30 دقیقه کم کم دم میگیرم و مشق میکنم دوباره 3 بار تکرار میکنم و برای من بسنده است. خاطرهایی که هستند که فراموش نشونده هستند در از هم صنعت باشد هم ورزش باشد که یک لحظه جالب بود شما فراموش نکردید. در ورزش البته در لحظه جالب بود و حتی ما هر روز یاد میکنم و از ورزش بسیار وقت میترسم. وقتی که من برآمدم تورنیک یک مشق رو یعنی دوام دادم و غلطیدم. در آن حالت افتید؟ همون لحظه من خیلی افتاده شدم گفتم من دیگر اصلا این کارو نمیکنم. لیکن باز گفتم حکم زندگی من است باید که ورزش کنی باید که مبارزه بردن در کار است. بله بینندگان عزیز در حالت افتیدن هستن در کار مبارزه بردن در کار برای موفق شدن. خب انا اکنون میگذاریم بعد تمرین دیگری امروزه برنامه حالا قوت هم هست. قوت هست. حرکت با دستون انا میخوید. بله خیلی دشوار بود است. دشوار است. شما که فوتبالیست که هستید از همین خاطر اجرای این گونه عمل تشنه شدم. تشنه زیاد شدم. ما تمرین نوبتی رو اجرا میکنیم کمی دشوارتر است. از اول برنامه شما با شورت صنعت ما اجرا کردیم بسیار جدی برنامه حاضر اجرا کردیم. همه خیلی جدی هستند که حاضر جدیتشون معین میشود که تا کجا میبرن و چه خیلی میخورن. شما فکر میکنید من بارون میبرم؟ من در زمان خودکاری اجرا کردیم لیکن خیلی سال شد من اجرا نکردم. من نمیدونم یک تو که خون نباید برم. خیلی مرحمت کوبینم.
пойҳоро кам мебандед, камтар талчук. Ана. қабул. Вось, о, дошта, рамки. Бибинем ҳозир тамошобинои азиз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чикер худайсин. Ва чикер аст. Ват кани кара дисе бир маш кунам, то бола да мебарам. Албат. Ними кайҳонам рафтан, худ як ҷуръат дар кор. Аз ҳамин хотир мо агар кӯшиш кунем як маротиба иҷрои дигар кунем, фикр мекунам басанда аст. Шурат Сайнаков аллакай моро қонеъ кардан, нишон додан ки иродаи қавӣ дорам ва ҷустаи варзишиам. Шумо коре кардед ки магар ки ман ҳар ҷода ба ҳамин тодод биём. медонед чӣ? Аз рӯзшом то ба душанбе омадан чӣ қадар пасту баландиҳо аст, оно монеаҳоро бояд гузарӣ. Чӣ қадар тани қавӣ дар кор, иродаи қавӣ дар кор. барои унҷо гузаштан бисёр иродаи қавӣ доштан дар кор аст. вақте ки ҳар кас падашон сафар карда биёяд ба душанбе, дигар машқ кунӣ бояд барои шахс душворӣ накунад. Бале, албатта. бояд осон бошад. барои ман осон аст. мо медонем ки варзишгарони вилояти Кӯҳистори Бадахшон бениҳоят варзишгарони қавиирода ҳастанд. ҷустаи варзишӣ доранд. Онҳо аз ҳамун хурдӣ ки ба кӯҳ омӯхта ки ҳастанд, мебароянду мефароянд, меҷаҳанду мепаранд, аз ҳамин хотир онҳо пурқувват ҳастанд. замони хурдсолимон то ба кӯҳҳо мебуромадем, медавидем, мефуромадем. аз дар ҷиҳати оббозӣ мисол ина дарёи Панҷ ҳам хунук аст ва ҳам чӣ қадар нигоҳ мекунӣ душвор аст, лекин мо мепаридем, оббозӣ мекардем, то 200-300 метр мерафтем дарунаш ва аз ҷиҳати тамоми варзиш мо яъне аз ӯзаш мебуромадем. Хай барои чӣ варзишгар нашудед, санъаткор аз ҳамин хайр то мактабхони синфи 6-7 будам, бисёр дӯст медоштам ва асос гуфтам ба шуғли футбол ва баъдан чӣ хеле ки санъат ғалаба кард. Санъат ғалаба кард. Чӣ гуна ғалаба кард санъат? хайр дар дили ман бисёртар нақш баст ва зиндагиро бо ҳамин ман хуш дидам ва ҳамин тариқ ин роҳ интихоб кардам. Лекин дар варзишам шумо муваффақ ҳастед. албатта аллакай маълум аст иҷроиши тамринҳо. Хуб, бинандагони азиз, ҳозир акнун дар тамрин навбатии имрӯза мо иҷрои ба истилоҳи забони русӣ турник, яъне вазни худро ба боло бардоштан иҷро мекунем. Як мартаба ман нишон медиҳам, лекин дар ҳолати боз иҷро кардан ҳамзамон пойҳоро ба боло поён иҷрои пресс мешавад, бардошта ба ҷои аввала бармегардад. лекин ин гуна турникро ман навдидам. ман чӣ хеле машқ мекардам. кани шумо як бор ҳеҷ гап нест. Ҳам мешавад аз ин тараф дорем, ман навдидам. ҳам мешавад аз ин тараф. и Биёхад. дарахат турник аст. Омат рост мекунем, анам хел дастаро гузошта, қафас синаро ба самти пеш бурда, анам хел бо ҳисоб метавонем 8-10 маротиба иҷро намудан, ҳамин хел баъди иҷро намудан омат рост карда пойҳоро бонавбад 1-2 метавонем ҳардуяшро анам хел иҷро намоем. ин амале ки мо иҷро кардем барои шонаҳо ва мушакҳои даст ва пресс бениҳоят муфид ҳастанд. лекин турнике ки ман машқ кардам бояд тамоман дигар аст. дигар Чӣ машқҳоро доштам, лекин хай ҳеҷ гап як бор мо нест, иҷро мекунем. мисли шумо дидед бачаҳо, дуруст иҷро мекунам. 4 5 бе ягон кӯмак. 5 бас аст. Пас аст иҷрои пресс. Агар имконият бошад, пойҳоро бо навбат ё иҷрои пресс. бале. Як 5 сония дошта метавонед пойҳоро? Яъне 5 4 намешавад. монда шудам. монда шудед. Бинандагони азиз, ана ҳамин аст санҷиши устувории бадан. Хоб як мартаба дигар иҷро мекунем ҳамин амалро. Акун ин дафъа пойҳоро метавонед ба самтҳо иҷро намоед. Марҳамат. Як 5 мартаба турник хеле будам. мешавад. ба самтон. боз акнун дигар намешавад. тамом қувват нест дигар. хуб, мондам шудам.
анамин амалҳое ки иҷро кардан ин маҳз барои баъзе ҳунармандоне ҳастанд ки боз оянда шояд дар барномаи мо ширкат меварзанд ва вазни зиёдатии худро бартараф карда устувории бадани худро ба мо нишон медиҳанд. хуб, ҳозир дар барномаи имрӯзаи мо приседания ҳаст. Дар нахуст барномаи варзиши қавитан Супон Ҷалилов ширкат варзиданд. Онҳо дастро бардошта ба зонуқат приседания 28 маротиба шишта хестанд. ҳозир акун мо аз шумо хоҳиш мекунем анамин приседания зонуқатро иҷро мекунед, рекорди Супони Ҷалиловро мезанед, ё ин ки 50 ё ин ки 30 ё ин ки 29 маротиба. 28 28 аст. Ягони азиз, акун тану туше ки Шӯрат Сайнаков доранд, ман боварӣ дорам ки 30 маротиба не 200 маротиба зонуқат приседания иҷро мекунанд, чунки вазнашон вазни мувофиқ ба вазни ман аст. ҷуссаи варзишӣ доранд. Акун шурӯъ мекунем. 200 кам аст, 220. 220. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Si. Сиюпанҷ. Баста. Рекорди Супони Ҷалил аллакай зада шуд. 28 ба 35 мубаддал гашт. Акун боз интизор мешавем дигар иштирокчие ки дар барномаи қавитан ширкат меварзад ва рекорди Шӯрак Сайнаковро бояд ҳатман иҷро кунад ва гузарад. шумо розӣ ҳастед ба гуфтаҳои ман? албатта, агар касе бояд 40 та бизанам, ман 45 та мезанам. мо 45 та мезанем дар барномаи дар барномаи ҳам хел машқ мекунам, тайёрӣ мебинам. Диде ки кадомаш 50 ё 70, ман мевиям 80. ваъда мекунам. тамошобини азиз, вақти гузаштан аллакай ино омода мешаванд, боз мебиёнд рекорд дигарро мезананд. тамошобини азиз, ҳайрон нашавед. турнире ки он ҷобуд Шӯрат Сайнаков иҷро кард, ба онҳо он қадар писанд наомад. Гуфтанд ки ман дар хона назди хонамон як турнир ки рост дорам, ин да ман писандтар аст, ана ҳамин ба монанди анамин аст. ҳозир дар анамин турнир иҷро мекунанд, мо якҷо тамошо мекунем. албатта. Писанд омада кунад. албатта, ин машқҳое ки ман мекунам ва ба стулмуҳра фоида дорад. ҳатто то ба сар гардиши хун ҳаракат боз хубтар мешавад ва фоиданок аст. аввалан ин хел машқ мекардам, мана барои стулмуҳра ва ҳатто то ба гардиши хун то ба сара бисёр фоиданок аст. ҳатто мана ба наздики анор вақте анор аст, анора бисёртар хӯрдан дар кор ва ҳаракати хун боқувваттар мешавад ва барои саломатӣ бисёр фоиданок аст. дидед бинандагони азиз, боз барои ана ҳамун мушакҳои пресс ишкам бисёр зарур ва муфид аст, хуб аст. нигоҳ кунед дар вақти ҳаракат кардан ба истои забони русӣ силавой буда сирос аллакай баромадан иҷро кардан. қаҳрамони имрӯзаи навбатии барномаи варзиши қавитан, ин худашон қавитан аст дар ҳақиқат. ана ҳамин маънои барномаи мо қавӣ ирода будан қавитан ана ҳамин аст ки иштирокчии мо чӣ ҳунар, чӣ истеъдоде дорад нишон диҳад. имрӯз шумо дар барномаи мо дар ҳақиқат нишон додед ки шумо қавитан ҳастед, қавиирода ҳастед ва боз итминон дорам ки нафароне ки боз дар оянда ширкат меварзанд, ҳунармандону зиёён, онҳо низ ана ҳамин гуна қавииродагии худро ба мо пешкаш мекунанд. шуморо ҳамҷа интизор ҳастем дар ҳамин тавлор. бале, ҳунармандони гиромӣ, охирон тамрини имрӯзаи барномаи қавитанро бо Шӯрат Сайнаков якҷо иҷро мекунем ва барномаро ба ҳамин ба анҷом мерасонем. моро ба чашми кам мабин. лекин
душвор аст? душвор будааст. Ду. охирон кес баъд магар дега ягон дига варзиш имрӯз бояд имрӯз акин дигар варзиш намекунед? бале ё аз пагӯи дигар боз шурӯъ мекунед варзиш? хотима боз як маротибаи дигар? ин дар ҳақиқат фоиданок будааст бисёр як ду се маротибаи дигар шурӯъ мекунед? ҷиддӣ будааст. бале. акнун хуб, монда шудам, монда шуд. Бинандагони азиз, хаста шудам. саломат бошед. мо аз шумо миннатдорем ки Обод бошед. дар барномаи мо иштирок кардед. тамошобини азиз, дар ин ҷо барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад. ҳамеша сарбаланду хонуободу пирӯз бошед бо барномаи варзиши қавитан. қавитан бошед.